Сунзода ва комиссари бозӣ Хуррам Нозирӣ аз Душанбе мебошанд. Инак дӯстони гиромӣ, расман бозӣ шурӯъ шуда аз маркази майдон футболбозони Истарафшан тӯбро ба бозӣ дароварданд. қоидавай ронкунӣ даст дар лаҳзаи қаблӣ ирсоли бисёр ҳам хатарнок, вазъияти бисёр хуб барои дастаи Истарафшан, аммо ирсоли навбатии тӯбро мебинем ва талоши навбатии бозигарони дастаи Истарафшан ва боз ҳам дар ин ҳолат тавре талаф меёбад ба ин тартиб. ирсоли тӯб аз вазъияти стандартӣ ва фурсати аввалини хуб барои дастаи Кашфас, ин бозигари ӯзбекистонӣ дар ҳайати дастаи Истарафшан ва зарбаи бениҳоят қавӣ аз сӯи ӯ. Шои бозӣ ба варзишгоҳ воқеан мухлисони зиёд ташриф овардаанд. дӯстони гиромӣ, инҷо фурсати навбатӣ барои дастаи Истарафшан ва ҳамчунин беҳтарин фан-клуби мухлисон тарафдорони дастаи лигаи олӣ муаррифӣ шуда буд ва эътироф кард. инҷо фурсат барои бозигарони дастаи Истарафшан. ирсоли тӯбро мебинем. На, Фирӯз Хараев ин ҳолатро бартараф кард. Баъд аз он зарбаи қавитарин дарвозабон бармегардонад ва боз як шонси дигар. тӯб ба фикрам баъд аз зарбаи дуюм ба сутуни дарвоза расида баргашт. идомаи ҳамла, боз ҳам як талоши дигар. Даврон Эргашев дар хотирамон ҳаст. дӯстони гиромӣ, инҷо боз ҳам ӯ аз масофаи дур аз манфӣ расонад иҷозат дода нашудааст. аз Давронҷон Эргашев тӯбро гирифт бозигари дастаи Истарафшан, аммо ба ҳар ҳол аз ӯ тӯбро гирифтанд. зарбаи қавитарин аз масофаи дур ва Дилшод Дадабоев тавонист ки ин ҳолатро бартараф кунад. баъд аз он бошад мо иштибоҳи дарвозабони Истарафшанро мебинем ва бо ҳамин ҳисоб кушода мешавад. дӯстони гиромӣ, медонед чӣ? дар ин ҳолат вақте зарба иҷро мешавад, Далер Шарипов дар офсайд аст. Далер Шарипов дар офсайд аст. ин чизро мо дар як саҳнаи такрорӣ дидем. бале, офсайд. мо болотар идомаи ҳамлаи бозигарони дастаи Хуҷандро мебинем. вазъияти бисёр хатарнок, аммо бозигарони Истарафшан фаъолтар буданд ва шонси беҳтарин аст барои онҳо. имконияти беҳтарин, вазъияти хатарнок, як ба як мебарояд бозигар. шонс аст? На. ин фурсатро дар лаҳзаи охир дифогари дастаи Хуҷанд бартараф карда истодааст. хуб, қарори довар чиро худаш бартараф кард. бархурд дар ва мо мебинем дӯстони гиромӣ ки оё воқеан дарун шуданд ҳардуи бозигарон. хуб, довар бармегардад. чӣ қарор мебарорад? пеналти ба фоидаи дастаи Истарафшан. дӯстони гиромӣ, корти зард ба Далер Шарипов ва ин корти дуюми зард аст. аз майдон хориҷ карда мешавад футболбози мазкур. ин зарба бо чӣ анҷом меёбад? ва бисёр олӣ инҷо Амири Фарҳод бо як хунсардии том пеналтиро иҷро карду дар дақиқаи 80 Истарафшан. бори дигар метавонед бубинед ҳолате ки пеналти таъин шуд. Амири Фарҳод рост ба марказ зарбаро иҷро кард. андаке дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. инҷо шонси навбатӣ барои бозигарони дастаи Истарафшан ва чӣ гуна аз ин фурсат? ҳамчунин дар сафар зидди Равшани Кулоб воқеан мушкил аст барои ҳамаи дастаҳо ва инҷо зарбаи олитарин. бубинед ки ба чӣ оварда мерасонад. ҳисоб 1-1 мешавад. Алишер Шукуров, дӯстони гиромӣ, дар ҳамин лаҳзаҳое ки мо шумо аз он ситоиш мекардем ки бозиҳои сафарӣ маъмулан зидди Истарафшан барои Дилход аста мушкил хоҳад буд ва барои Хуҷанд низ истисно нест. инҷо гол зада мешавад. ҳисоб 1-1, аммо ба Алишер Шукуров инҷо тавре мо мебинем тӯбро қабул мекунад. Алишер Шукуров бо қафази синааш тӯбро қабул кард. баъдан як зарбаи хатарнок аз сӯи ӯ. масири зарбаро бибинед чӣ гуна. дар ҳар як рақобат, махсусан дар бозиҳои муҳимтарин, аз футбол дида ба корҳои дигар машғул мешаванд бозигарони дастаҳо. хуб, инҷо тавре метавонанд ва эҳтироми ҳарифу мухлисону дигар шахсонро ба ҷо оранд. ин футбол аст.